Ассалому алайкум. Ҳамин кучик Беҳзод дар куҷо аст? Ҳамушу? Раҳмат ака. Майли. Дасти рост, а? Ассалому алайкум. Ту неки беақлашам. Чӣ хел тага? Охи як наметунӣ? Ассалому алайкум тага, чӣ хел тинҷи, сӯзи, саломатӣ? Ҷан намешиёли. Сӯзи, тинҷи, сӯзи. Шукр Худо, сӯзи. Шукр Худо, тинҷи. Раҳмат. Очадан. О, салом гуфтам. Раҳмат, раҳмат, раҳмат. Саломат бошам, саломат бошам. Так дигар келям, куҷоҳо ба куҷоҳо? Ай деҳ омада вай хона. Деҳа? Чиро боло будаги ҳо? Ҳама наст. Ҳама наст? Ха, чӣ гап? Чӣ хабар дорӣ? Навуд чӣ гап? Охи тағо ба хотир ту ҳаст на? Так. Ай бекора зик шудам. Чон рехта рафтаги чӣ ман савол дорӣ ки ягон кор? Ози ба чиликом ҳисоб карда метавонам тағо. Намеша шарм, шарм. Чилики ту даҳ ё ҳазорон мол. Чӣ ҳисоб мегирӣ? Охи тағо бо гашта иси ҳисоб мекунам, усу ҳисоб мекунам. Ҳамин даҳ ҳисоб рафтан мегирӣ, боло полом дар мегирӣ. Ҳисоб мегирӣ. Та гӯш кун. Ма танзан. Агар ман барои чи вай гуфта ҳисоб гапоям, ина бо ин молое ки ҷа ҳастан, ҳамаш нархош навишта шудаги мана. Дидӣ, ҳамаш. Кадом харидоре ки омад, ақлат нагирифт, як нигоҳ мекунӣ мана. Чанд сомон ман инҷа? Се. Ана. Ақлат мегирад. Мана ҳама хулоса ҳама нархош навишта шудаги мана инҷа ба боло дидӣ, мана. Ҳамаш, ҳамаш, ҳамаш. Та инҷа борои қимат ҳам нест. Ҳамаш баран 3 сомон, 4 сомон, 5 сомон. Ки ҳисоба ёд мегирӣ. Гӯш кун. Мана ҳаминҷа ёд гир. Баъд саволи нарх шуд. Ба магазин дигари да. Инҷа холи, инҷа моли қимат қимат унҷа ба. Инҷа ман тиҷорои ранга аз хориҷ овард. Моли хориҷи унҷа қимат қимат. Баъд онҷо мегузарам. Фаҳмидӣ? Савдо карда мегӣ магазини дарун мерам ман. Агар ягон нофаҳмӣ шуд, давида метавонӣ бигӣ тағо ман ҳам чизе нафаҳмидам. Ман бо гап мезанам. Фаҳмидӣ ми? Барои кор. Як аз ҳазор, душман аз ҳазор. Об яхбаста, нӯшокӣ, пиво, маска, шампун, собун, ширинӣ, қанду қандалот, шоколад, колбаса, печин, киндер шоколад, равған, тамоми намуд, писта, бодом, ҳамаи шуморо, эй хуҷаини шумо кӣ? Хуҷаини шумо кӣ? Ман! Ҷияни тағо! Марҳамат! Гиред! Ошавад! Вой, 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 вой! Барои кушоиши кор рафт! Лаба. Ман гина ду та гирифтам. Чӣ гирифти ака? Ду та пончик. Чанд пул? Се сум датам. Се сум ду та. Чанд пул мешавад? 6 сум. 6 сум, биё 6 сум. Ина як 5 сума, ина як. Хоб 6 сум мешавад? 6 сум. Майли, хоб, хуш омадӣ ака. Майли. Раҳмат. Салом алейкум. Ҳамун колбаса дораш. Кадома? Ина ҳамин. Ҳозир. Ҳамин? Не, ай, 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 ай. Ҳамин? Ин ака. Ана, ана, ман ҳамин гуфтам. Ана гирифти намаз кардем. Колбаса зур. Тозаша. Чанд сум гуфтӣ? 15 сомон мегӯм. Рост. Ҳа? Яки колбаса мегӯм. На, колбаса наовардем. Наовард, ҳамаш тоза. Ҳалол, ҳалол. 15 сум гуфтӣ? Ҳа, 15 сомон. 15 сомон фаҳмидем, 15 сомон мегирем, не ака? Ай 15 сомон ха? Ҳа, 15 сомон. 15 сомони, ай 15 сомон, ай 2 сомони дате колбаса. Чӣ? 2 сомони дате колбаса. 2 сомон дар ин 15 сомон? 2 сомон ин 15 сомон. 2 сомон дар 15 сомон, 2 сомон дар 15 сомон, 2 сомон 13 сомон 17 15. Ҳамин 2 сомон ҳамин? 2 сомон. Тағо! Не, шумо не. Мебахшед, ин вазмина. Як дақиқа ҳамҷа истед. Як дақиқа 15 17. Тағо! Наҷме ака. Магазин нигоҳ кун. Тағо. Не тағо. Я масъала вазмин. Я харидор омада. 2 сомон дода меган ҳамин колбаси ҳасиби 15 сомон омада те. Чӣ хел тиюм шав? Дигар ҳамин ҳасиби 15 сомон дар 2 сомон додан надорам. Чӣ хел тиюм? Ман ақл нагирӣ. Ман ҳамин дидӣ? Дидам. Инҷа биё. Савод ту. Ман ҳамин инҷа биё. Инҷа биё. Ман ҳамин гир. Ман гир даҳнаш мон. Фаҳмидӣ? Ҳамин гирди? Каш гир. Меша 2 сомон. Ин ака. Ман гуфтам, ана гирифти нас кардем. Тозаша. Чанд сомон гуфтӣ? 15 сомон мегӯ. Яки колбаса бигӯ. Колбаса навард. Навард, ҳамаш тоза. Ҳалола, ҳалол. 15 сомон гуфтӣ? Ҳа, 15 сомон. 15 сомон фаҳмидем, 15 сомон. Мегирем, не ака? Ай 15 сомон ха? Ҳа, 15 сомон. 15 сомони, ай 15 сомон, ай 2 сомони дате колбаса. Чӣ? 2 сомони дате колбаса. 2 сомон дар ин 15 сомон? 2 сомон ин 15 сомон. 2 сомон дар 15 сомон, 2 сомон дар 15 сомон, 2 сомон 13 сомон 17 15. Ҳамин 2 сомон ҳамин? 2 сомон. Тағо! Не, шумо не. Мебахшед, ин вазмина. Як дақиқа ҳамҷа истед. Як дақиқа 15 17. Тағо! Наҷме ака. Магазин нигоҳ кун. Ассалому алайкум. Чӣ хел? Ҳамин кӯчик Беҳзод дар куҷо аст? Ҳамушо? Раҳмат ака. Майли. Дасти рост, а? Ассалому алайкум. Ту неки беақло шавди. Ҳама яъни шуморо, эй! Хуҷаини шумо кӣ? Хуҷаини шумо кӣ? Ман! Ҷияни тағо! Оҳо! Марҳамат! Гиред! Бошавад! Вой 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 вой! Барои кушоиши кор рафт! Лабай! Ман гина дута гирифтам. Чӣ гирифти ака? Дута пончик. Чанд пул? 6 сум датама. 6 сум. Чанд пул мешавад? 6 сум. 6 сум, биё 6 сум. Ина як 5 сума, ина як. Хоб 6 сум мешавад? Майли, хоб, хуш омадӣ ака. Майли. Раҳмат. Салом алейкум. Ҳамин колбаса дораш. Кадома? Не ҳамин. Ҳозир. Ҳамин? Не, ай, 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 ай. Ҳамин? Чӣ хел таға Охи як Ассалому алейкум, таға чӣ хел тинҷи сӯзи саломатӣ. Ҷан намеши Сӯзи тинҷи, сӯзи. Шукр Худо сӯзи. Шукр Худо тинҷи. Раҳмат. Очадан. О, салом гуфтам. Раҳмат. Раҳмат, раҳмат. Саломат бошам, саломат бошам. Так дигар дар кида куҷоҳо ба куҷоҳо? Ай деҳ омада вай хона. Деҳа? Чиро боло будӣ ҳо? Ҳама наст. Ҳама наст? Ҳа, чӣ гап? Чӣ хабар дорӣ набуд? Чӣ гап? Охи тағо ба хотир ту аст на? Так. Ай бекора зиқ шудам. Чон рехта рафтагӣ чӣ ман савол дорӣ ки ягон кор? Ози ба чиликом ҳисоб карда метавонам тағо. Намеша шарм шарм чилик ту даҳ ё ҳазорон мол чӣ ҳисоб мегирӣ? Охи тағо бо гашта иси ҳисоб мекунам, усу ҳисоб мекунам. Ҳамин даҳ ҳисоб рафтан мегирӣ боло поён дар мегирӣ. Ҳисоб мекунам. Та гӯш кун. Ба камзан. Агар ман барои чи вай гуфта ҳисоб гапоям, ина бо ин молое ки ҷа ҳастан ҳамаш нархош навишта шудаги мана. Дидӣ ҳамаш. Кадом харидоре ки омад ақлат нагирифт як нигоҳ мекунӣ мана. Чанд сомон ман инҷа? Се. Ана. Ақлат мегирад. Мана ҳама хулоса ҳама нархош навишта шудаги мана инҷа ба боло бидӣ ҳамана. Ҳамаш ҳамаш ҳамаш. Та инҷа борои қимат ҳам нест. Ҳамаш мана 3 сомон, 4 сомон, 5 сомон. Ки ҳисоба ёд мегирӣ. Гӯш кун. Мана ҳаминҷа ёд гир. Баъд саводу нарх шуд. Ба магазин дигари да. Инҷа холи инҷа моли қимат қимат унҷа ба. Инҷа ман тиҷораи ранга аст, хориҷи овард. Моли хориҷи унҷа қимат қимат. Баъд онҷо мегузарам. Фаҳмидӣ? Савдо карда меги магазини дарун мерам ман. Агар ягон нофаҳмӣ шуд, давида метавонӣ бигӣ тағо ман ҳам чизе нафаҳмидам. Ман бо гап мезанам. Фаҳмидӣ ми? Барои кор. Як аз ҳазор, душманат ҳазор. Об яхбаста, нӯшокӣ, пиво, маска, шампун, собун.